дар толорҳои интизории фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд корҳои таъмирӣ ҷараён дорад, ки он шурӯъ аз соли 1964 инҷониб рӯи таъмирро надида буд. баъди аз навсозии фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ҳусни худро куллан тағйир медиҳад. Директори генералии фурудгоҳ Қурбони Алимардон ҳангоми нишон додани иншоот дар толорҳо иброз намуд, ки баъди таҷдид фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ба фурудгоҳҳои сатҳи байналмилалӣ баробар хоҳад шуд. фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд аз фаъолияти шашмоҳаи худ натиҷагирӣ кард. дар 6 моҳи соли 2021 фурудгоҳ ба буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ 4,4 миллион сомонӣ маблағҳои андозиро пардохт намудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1,3 миллион сомонӣ ё худ 23,8% кам мебошад. дар давраи таҳлилӣ маблағи қарзи андози онҳо 16801,9 сомониро ташкил медиҳад. сарфи назар аз мушкилотҳо ва монеаҳои ба амал омада ҷомеаи меҳнатии фурудгоҳ аз оғози соли 2023 ба меҳнати аҳлона, якдилона ва созандаву бунёдкорона камар баста баҳри устувор нигоҳ доштани қобилияти коршавумии фурудгоҳ вусъат бахшидан ба корҳои ободонӣ, созандагӣ, барои созавор пешниҳод гирифтани ҷашни таърихии миллии шӯри азизам солагии истиқлолияти Тоҷикистон корҳои назаррасро анҷом дода истодааст. парвозҳо дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд аз ҷониби 9 ширкати ҳавопаймоӣ, аз ҷумла 1 ширкати ҳавопаймоии миллӣ ва 8 ширкати ҳавопаймоии хориҷӣ иҷро карда шуданд. дар 6 моҳи аввали соли 2021 миқдори умумии хатсайрҳои ба нақша гирифта 538 ададро ташкил дода, 555 хатсайр иҷро карда шуд. фурудгоҳ дар давраи ҳисоботӣ ба 109276 нафар мусофирон хизмат расондааст. ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 22,7%-ро ташкил медиҳад. шумораи умумии мусофирони қабул гузашта шуда дар соли 2021 109276 нафар, дар соли 2020 141292 нафар мебошад, ки нисбати соли гузашта 32016 мусофир ё худ 22,7% кам мебошад. интиқоли мусофирон дар 6 моҳи соли 2021 аз ҷониби ширкатҳои ватанӣ 1607 нафар ё худ 1,7%, аз ҷониби ширкатҳои хориҷӣ 91617 нафар ё худ 98,3%-ро ташкил медиҳад. дар давраи ҳисоботӣ оид ба дер омадани бағоҷоти мусофирон 26 муроҷиат ба фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ворид шудааст. аз онҳо 20 эрод қонеъ гардонида шуда, 6 эроди дигар дар марҳилаи баррасӣ қарор дорад. гурӯҳи журналистон баъди шунидани ҳисоботи пурраи масъулини фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ба бахши дигари нишасти матбуотӣ, ки суолу ҷавоб аст, гузаштанд. ба саволи он ки чанд нафар кормандони фурудгоҳ даст ба ҷинояти коррупсионӣ заданд, гуфта шуд, ки дар давраи аввали нимсолаи соли 2021 ҷинояти коррупсионӣ аз ҷониби кормандони фурудгоҳ ба қайд гирифта нашудааст. айли корхоне ки мисол вай ширкати ҳавопаймои тоҷикӣ айли маблағҳои ки мисол соли як мизра ҳамагӣ 2-3% ҳам ташкил намекунад. 2-3% ҳам ташкил намекунад. ҳамин финансои фурудгоҳӣ. якта сайёра мисол агар парвоз кунад 100 сомон бошад, мана истори шумо мегӯяд, агар якта сайёра буд дар чӣ қадар мисол маблағ ба даст мекунад. 100,000 маблағ ба даст мекунад. айли ин айли финансои қимат нест. финансои мо در تمام چی دو شب شنبه و شب خوجان تاجیکستان هم هست ما هم 50%، 80% تا 80% آمده و 90% لازم استیکر دادیم. 90-95%. تاجیکی 87% بود. 87% ما تخفیف داده گیریم. 87%. همین 13% ما از خود ما از سوی خود فرودگاه خلاص نمی‌کنیم. در فرودگاه طیاره ماشین نشسته 13 تا تکنیک با کار بوده باشه 13 تکنیک استوب کنیم و بعد ما چقدر سیل بود چقدر مثلا اگنتو کار میشه چقدر اتوبوسا بود پاساژیر میبرن چقدر باگاژ میشه باگاژ میبرن چقدر تکنیک 13 تا تکنیک کار میکنن همه خدمات برای یک تیم ما تروریسم واسه 70-80 سامان لازم است ما دیگه پلاسیا دیگه چه дар давраи ҳисоботӣ теъдоди ҳодисаҳои ба таъхир гузоштани парвозҳо дар нимсолаи аввали соли 2021 16 ададро ташкил додааст,
ки сабабҳои асосии он дер омадани ҳавопаймо аз фурудгоҳи макони парвоз 9 ҳодиса, вайроншавии техникии ҳавопаймо 5 ҳодиса, сабабҳои гуногун 2 ҳодисаи дигар ба қайд гирифта шудааст. нишасти матбуотии фурудгоҳи байналмилали хуҷанд наздик 3 соат давом кард. гузориши Мафнушкурова, Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилооти Хабар.